танқиди шадиди шонемсӣ аз тарафи мардум. чама ҳамин гапҳои қабеҳ нависан дар комментария шумо дастгирӣ кунед, шумо як дастгирӣ кунед ва хубтара кард. Фардон Навик МС шояд саҳнаро барбод диҳад. дар сари ҳама мераса ки на пул на сарват мода дар корам намеша. ҳамагӣ бар он боваранд ки ӯ боз як рӯз не як рӯз рӯи саҳна меояд. мақсад бародарои азиз, вақте ки мо видео мекунем дар ютуб мепартоем, и показуха нест шеринар. Шумо дарав дар комментария менависед ки это показуха это танишонти кадести это. Я бор дига салом алейкум бародаро, чхеле ки барои граница гузаштан мо акай бахара ба шумо тавсия медодем. Бародаро ҳозир ин ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран дидесен занг бизанед. ҳар рӯза сафар дорад 500 рубл айноми канали мо кадоме ки мерава скидка карда мешава. Бародари ба бовария мошиноша хай дидагӣ бидем, мошинои замонавӣ бе ягон камбудӣ ду ташаффур дора. ҳар рӯза сафар марҳабат ин рақамҳо дора занг бизанед. танқиди шадиди шонемсӣ аз тарафи мардум. шонемсӣ ки номи аслиаш Шаҳбоз аст, баъди он ки зиёрати хонаи худо рафт, зери танқиди тозиёнаи мардум қарор гирифт. ӯ репро ба қавли худаш бас кардааст. қарори ҳоҷӣ шудан низ қатъӣ буда ин ҷавони репсаро дигар рӯи саҳна намебарояд. шумо бовар доред ин бори чандум аст ки ӯ саҳнаро тарк мекунад? ана ҳамин андешаҳо мардумро маҷбур сохт ки шонемсиро то чанд тавонанд танқид намоянд. мардум бар он боваранд ки шонемсӣ ҳоҷӣ шуда дигар худро ба саҳна нею ба тиҷорати ба худ хос пойбанд мекунанд. аммо назарҳо дар ин бора гуногун ранг мебошад. ӯ зиёрат рафт, аз ин шудем. сад шукр ки боз як репсаро хатогиашро дар ҷавонӣ фаҳмиду тарки касбу кори хеш кард. охир репсароидану солҳо рӯи саҳна мондан чаро ба мардуми мо писанд нест? магар мо набудем ки шонемсӣ гуфта мемурдему шабҳо миҷатаҳна карда репҳои навашро мунтазир мешудем? имрӯз бошад ҳама бо як овоз шонемсӣ бас кун. охир тарки саҳна кардану номи пуршарафи ҳоҷиро сазовор гаштан магар қарори худи Шаҳбоз нест? ё ба фармони мову танқидҳои бесарнугуни мо ӯ ҳоҷӣ шуда истодааст? бигузор хоҳиши худаш бошад, мо низ тарафдори ӯ низ ҳастем. шонемсӣ саҳнаро қурбон кард. Фардон Навик МС шояд саҳнаро барбод диҳад ё фикр мекунед Наврӯз аз ин кори шон хурсанд нашуд? паси ҳам ду репсарои дигар Шаҳбоз Шариповро бо тасмими ҳоҷӣ шуданаш бовар намуда қарор доданд ки онҳо низ саҳнаро тарк мекунанд. яке Мариё шогирди беҳтарини Шаҳбоз ва дигарон дазлукеш мебошанд. аз гуфтаҳои корбарони сомонаҳои интернетӣ бармеояд ки саҳнаи реп ба хоки ботил рафт. шонемсӣ шоҳи реп буд, саҳнаро ба тамом барои худ пӯшид. шогирдонаш низ як ислоҳ шуда пайрави касби устодонашро доранд. офарин. аммо ин ҷо савол ба миён меояд. бовар доред ки Шаҳбоз Шарипов саҳнаро тарк кард? ҳамагӣ бар он боваранд ки ӯ боз як рӯз не як рӯз рӯи саҳна меояд, ба қавли худашро шиканад, аммо тарафдоронаш ба андешаи қатъӣ иброз медоранд ки Шаҳбоз Шарипов як гап дорад. ӯ ҳоҷӣ шуд, ҳоҷӣ мемонад. Шаҳбоз Шарипов бо тахаллуси шонемсӣ аз соли 2012 рӯи саҳна падид омада, дар як муддати кӯтоҳ машҳур гашт. ӯ ба қавли худаш дарди ошиқони роҳгумзадаро месароиду рӯи саҳна баромад мекард. репҳои ошиқонааш дар ҳақиқат байни мардум, хусусан ҷавонон маъмулу машҳур мешуданд. бо навгониҳои тоза мо ҳар чизе дар бораи ин ҷавони репсаро шунидем, дарҳол хабар медиҳем. дар зери видео ҳар каси шумо метавонед назари хешро нависед, зеро ба ин ҳақ доред. ба фикри шумо шонемсӣ репро бас кард ва аз ҳоҷӣ шуданаш шод гаштед? мехоҳем назари шуморо дар ин мавзӯъ бифаҳмем. дар сари гури Уиск якчанд номоеро дар санги мазор дидему шинохтемшон. яке айува як миллионер буд, як сарватманд буд ки беҳад суму сарват дошт. ҳамо шумо медонед ки вақте ки мо гуру шадем худаш танҳо буд, ягон посабон ҳамроҳш надошт, ягон охранник бигем набуд дар болои гуруш. баъд ё гури як мошин бизнеса дидем ки он қадар мошинҳо дар тай пош дошта, не ки бовар кунед сари гурш да ҳатто як мошин мондагӣ набуд ки рӯзои ханакӣ дар мошин хича гарм кунад ё ки як ҷо рафтанда сафар кунад, яъне ки возможност надошт. ё аҷибтар дӯстон, як гадора дидем. гадое ки рӯзи дароз дар мекӯбид, металбид бозор ба бозор, кӯча ба кӯча, баҳри нон, баҳри пол, баҳри мол. не ки ҳамун гадо амрӯзе расидагӣ ҳеҷ на ниёз надорад, яъне ки на мол да, на пул да, на нон да. бародарои азиз, ӯ рӯзе дар сари ҳама мераса ки на пул на сарват мода дар корам намеша, мора ёрдамам намекунад. аҷибтар айё рафтем сабудем марде гузашт, дар даст як рулон сони сафед. гуфтем ама кисти? ӯ савдогарам. гуфтем чӣ савдо мекунӣ? гуфт кафан. гуфтем ин кафани кия? Ки мехара? гуфт ки хариданша намедонам. ани кафани чандин сарватманду чандин гадоҳай.
бародари азиз, кафани мо шумо аллакай мумкин дар бозор нархш задагӣ дар савдо бошад. Ба ҳамин хотир мегӯям ки ба даргоҳи худо пеш аз аҷал ой. ин мурдан ёшиву пирӣ надорад. марг махлуқе аз махлуқҳои аллоҳе ки шуморо чӣ хеле боша қабултон мекунад, ҳатман ба сархона меяд. ба ҳамин хотир бародаро дар фикри хонаи охират бошед. аллоҳ нигаҳбонтон. хушхабар, як бародари тоҷики худмон дар Россия дар район Внукова як автосервис кушодаге барои тоҷикои худмон. Бародаро кадомед ки мошинотон вайрон ай ва ягон лавозимотҳо нашуди мошин дар кор мешава, рақамҳо ва адрес дар рӯи экран мондаги муроҷиат кунед. устуҳои профессионалӣ кор мекунад. 100% гарантия қатъи бародари тоҷики худмон ба нархи дастрас ба шумо хизматрасонӣ мекунад. кадоме ки чӣ камбудии дора оиди техникаш, ина марҳамат дар рақамҳои рӯи экран занг бизанед, маълумоти пурра ихтиҷоҷ бигиред. мақсад бародарои азиз, вақте ки мо видео мекунем дар ютуб мепартоем, и показуха нест шеринар. шумо дарав дар комментария менависед ки это показуха кадести, это танишонти кадести, это реклама кадести. ки ман дар ҳаҷм не бародаро, и реклама неста. хитон дидоесем брат. ҳамин видео аввалан ки ака ҳидояткунанда Аллоҳ дар дили ҳама Аллоҳ меҳра медозава. ба ҳар сурат як чиза сабаб мегардонад худованд. ва бинем бародаро ки имрӯз ҳамин видео сабаб шудастанд ки бо чӣ қадар реперо ки то дина рӯза ҳама мегуфтен ки реп хеле як рай ҳаромай бас ки як кори соз ки мегуфтен. пожалуйста брат, мо амуре ба кандем бо ҳамаи сфера ютуб даем, не ки просто ба дига чира нишон додан, яъне ки прогулкамона ҳар ҷо ки хонаи худоро нишон додесем дар набур, и ягон ҷои бадӣ нест. ва баръакс бинем бародаро ки чӣ қадар реперо аллакай на дазл видео кард, кеш видео кард. бинем ки чӣ қадар одамо дар мотиватсия шед. ба худо ҳамин бачакорако чема ҳамин гапҳои қабеҳ нависан дар комментария. шумо дастгирӣ кунед, шумо як дастгирӣ кунед.